Настя, Настя, иди подержи мне. ассалому алайкум, апа ва хоҳарони азиз, онҳое ки нав ба эфири мо пайваст шуданд, хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. духтаро, аз номи эфир шумо фаҳмидед ки эфири фаврӣ, рости гап имрӯз дар нақшаҳо набуд эфир кардан. ҳамин рӯз бегоҳӣ курьер заказҳои мана овард ва ҳамин хотир тасмим гирифтам ки срочно қати шумо эфир бароям ва оиди маҳсулотҳои маҳсулотҳое ки ман заказ кардам барои шумо маълумот диҳам. духтаро, барои он ки новинкаҳои бисёр заказ кардам. Самая лучшая новинка номер 1 ана ҳамин stomach help. духтаро, ана ҳамин чиза заказ кардам ман якумин маротиба ҳозир оиди ин барои шумо маълумот медиҳам. беҳад харидорои зиёд дорад ва ман ҳамин рӯз заказ кардам. ана ин бошад витамин Б. ҳамаша ҳозир дар бора шумо мефаҳмонам духтаро ва баъдан суҳбат мекунем. боз навигариҳо ҳамин ки духтарои азиз, ман билет гирифтам барои тоҷикистон рафтан. иншоаллоҳ рӯзи 4 ман дар ватани азизамон мешавам. духтарои азиз, онҳое ки мехоҳанд ки бо мо ҳамкорӣ кунанд, бо командаи мо аз наздик шиносоӣ пайдо кунанд, марҳамат, рӯзи 8 ба конференсия биёед, аз наздик шинос мешавем. духтарои командаи мо духтаро беҳад зиёд ҳастанд, духтарои зиёд мебиён. хулоса так ҳозир мебинам 11 нафар ҳаст. духтаро, эфир кати поделиться кунед то дигароям пайваст шавану аз маълумотҳои имрӯза бехабар намонанд. духтаро, так, шаҳноза, ассалому алайкум. салом алайкум. кор дар компания томӣ барои занҳо дар командаи апрдуба нависед. ва алайкум салом хоҳарои азиз, ҳазор раҳмат барои дастгиритон. духтаро, ана инҷа Омега ин аз сайти Корея заказ мешавад барои онҳое ки кӯдакошон дар мактаб аз программа ақиб мемонанд, масалан қарор нишаста дарсро гӯш кардан наметавонанд. мисол гиперактивные дети мегӯянд забони русикатӣ. кӯдакои гиперактивнава метавонед аз ана ҳамин маҳсулот харидорӣ кунед. духтаро, ҳам барои иммунитет, ҳам барои асаб, ҳам барои пӯсту нохунҳо беҳад фоида дорад. духтаро, омега 3 аз равғани моҳӣ сохта шудагӣ. дар таркиби ин моҳичаҳои майдаҳак ман барои фарзандои худамам аз ҳамин харидорӣ кардам. беҳад аз результатҳояш розӣ ҳастам. ана ин хел омега. духтаро, ана мин омега ҳозир инҷа запечатанӣ ба фикрам сохти моҳича дорад. запечатанӣ духтаро, ина намекушоем. ана ин хел сохти моҳича дорад барои онҳое ки лозим аст. духтаро, нависед, наличиева ҳаст, равон мекунам. доставка бепул. духтаро, ҳам аз сайти Корея, ҳам доставкаи Корея бепул, ҳам то хонатона бепул равон мекунам. бебахшед, телефон ғалати дар дастам. ана ҳамин хел духтаро, ана ин бошад турмацин. турмацина ҳаматон медонед ки беҳад маҳсулоти беҳтарин аст. ана духтарои азиз, турмацин дута коричневиш саҳарӣ истеъмол мекунед, дута сафедаша бегоҳӣ. ин бошад куркума, воспаление снимат мекунад. инаш бошад калсий барои онҳое ки устахонҳои пойҳояшон, зонуҳояшон дард дорад, аз артроз, аз воспаленияи зонуҳо беҳад фоида дорад. духтарои азиз, ана ин бошад комплекс витамин, цветной витамин. ина беҳад чизи нағз. духтаро, беҳад чизи фоидаовар аст. наличиева ҳаст, метавонед заказ кунед. духтарои азиз,
ана ин бошад кальций, жевательный кальций. Инам беҳад фоида дорад, духтарои азиз, беҳад фоидаҳош хуб барои онҳое ки кальций уже аз организмашон кальций рафтагӣ метавонанд, онҳое ки барои падару модарашон харидорӣ кунанд, онҳое ки фарзандонашон бо варзиш машғул мешавад, ана ҳамонҳо барои фарзандонашон харидорӣ кунанд. ана ин бошад витамин Б, духтарои азиз. Витамин Б барои дил, барои асаб, барои мӯй, барои нохун беҳад фоида дорад. Бисёртар барои дилу барои асаб, духтарои азиз. Марҳамат барои заказ нависед. инҷаам турмацин. ана ин бошад stomach help ном дорад ин чиз, духтаро. ин барои желудка. ана инҷа уже аз расмаш мебинед ки барои желудка, духтаро. онҳое ки гастрит доранд, ина духтарои азиз. ана духтаро. ина онҳое ки гастрит доранд, як стикаша истеъмол мекунанд. онҳое ки ҳамин ошқазонашон ягон камбудӣ доранд, хӯрока ҳазм намекунанд, ҳама тарафа як курс лечения, духтаро. аз ана ҳамин заказ кунед. инам подзаказ, духтаро, аз сайти Корея. марҳамат барои заказ ба рақамҳои WhatsApp нависед. ман ҳозир эфирам ба духтаро. рақамҳои телефонии духтарои командама мемонам дар охири эфир. метавонед духтарои командава муроҷиат кунед. метавонед рақамҳои WhatsApp-и ман ҳам ҳаст. намихел инҷа 60 дона ба фикрам. курси 2 моҳа. ҳозир донаша мебинем. 60 дона, духтаро. Так, 20 по 20 миллиграмм. 6, так, умножить на 30. 30 дона будаст инҷа, духтаро. 30 дона 600 миллиграмм. 20 миллиграмм умножить на 30, получается, да, 600 миллиграмм. Ана михел 30 дона курси 1 моҳа будаст, духтаро. дидед? ана ҳамин воспалениyaҳои желудкае нест мекунад. аз онҳое ки атришка доранд, хӯрокашон ҳазм намешавад, онҳое ки гастрит доранд, ҳама тарафа фоида дорад. ҳамаи маҳсулотҳои ширкати Атомис знаки стандарти GMP дорад, яъне ки дар тамоми ҷаҳон уже ин чиза қабул кардагӣ, дар тамоми ҷаҳон уже муаррифӣ шудагӣ. ана мехайр. духтарои азиз, барои заказ нависед. акнун ҳозир ман смс-отонро мехонаму ҳамроҳи шумо суҳбат мекунам, духтаро. марҳамат наличева рибка ҳаст, комплекс витамин ҳаст ва турмацин ҳаст, духтаро. так, желудка барои кӯдакон мож, апаҷон барои, так, Сулаймон Акрамов, апаҷон барои, албатта, духтаро, барои ҳам кӯдакон мумкин, яъне уже аз 3 солагӣ боло мумкин ҳамин стомак хелпа истеъмол кардан, духтаро. апа барои фарбеҳ шудан ягон чӣ дорад? Абдураҳмон Ғаффорзода. бале дорад. WhatsApp-и ман банависед, ман мефаҳмонам. нозанин Абдураҳмон нависагиҳо ҳаст. атоми ба пеш. Салому алейкум апаҷон. Ва алейкум салом. витамин есть. так, ина ҳозир удалит мекунем. одамои бемаъния удалит мекунем, барои он ки мо ин хел одамо дар кор не, одамое ки фарҳангу маданияту ҳамин ваи тоҷикова доғ мебиёрад, ин хел одамо эфири мова дар кор нест. одамои бемаданияти бемантиқ эфири мова дар кор нест. так, рудуба зинда бошед. ташаккур, саломат бошед. духтаро, лайка фаромӯш накунед. духтарои азиз, чӣ хеле ки гуфтам, ман билетома барои Тоҷикистон харидорӣ кардам. конференсияи бошукӯҳ дар кохи суруш баргузор мегардад. онҳое ки хабар надоранд, марҳамат, духтаро,
аслан духтарои командаи ман ҳамашон медонанд, уже чиптаҳои харидорӣ карданд ва онҳое ки то ҳол номнавис нестанд, метавонед номнавис шавед, бо мо ҳамкорӣ кунед ва дар конференсияи бошукӯҳ иштирок кунед. духтаро марҳамат ба рақамҳои ватсапи ман, ватсапи духтарои командаи ман нависед. намихел духтарои азиз. таманно зокирова. ассалому алайкум апай рудобаҷон. ва алайкум салом таманноҷон. фазолат хушмурадова. ассалому алайкум духтарои атомӣ, ҳама вақт пешравӣ хоҳонам. саломат бошед апаҷони фазолат. аҳмад салом, зинда бошед. ва алайкум салом. так инҷа фарқ навистагиам ки барои устахонҳо кадомиш хоҳад. ана ин барои устахон, ин маҳз калсий дар таркиби ин калсикати магний. ана инам барои устахонҳои пой. ина ин аз варами зонуҳо, аз дарди пой, аз артроз, ана ҳамин гуна бемориҳо беҳад фоида дорад ин чиз духтаро. аз ҳамин марҳамат заказ кунед. ин дар ҳамин атомӣ уже бестселлери фурӯш шудагӣ. беҳад чизи хуб. ман худам барои модарам харидорӣ кардам. результаташа дидем духтаро, беҳад результати хуб дод. так басмач навиштагӣ, ҳамаш дурӯғ, ҳамаи инҳо лахатрон, ино як тарзи пулкоркунӣ. басмач ман шумо ва хитоби ман ҳамин ки шумо аввал аз номатона интихоби номи худатон сар кунед. басмач ном мондагиет, номи худатона шумо маъноша медонед? маънои номи худатон лахатрони як фиребу дурӯғ аст. барои ҳамин ба фикрам ки шумова инҷива ҷо нест дар байни занҳо. шумо ҳозир удалит мекунем. так ман бисёр тамошо мекунам эфири шумоя. раҳмат. так духтаро ҷанг накунед. ин хел одамо кати ҳайфи сухани хел одамова просто удалит мекунем. мағфират навиштагӣ, билет аз шоти худатон мешавад. албатта аз шоти кӣ мешавад? аз шоти ман худам. так ман худам маош мегирам, худоро шукр. салом алейкум апаҷон. ва алейкум салом. атомӣ ба пеш. так духтарои азиз, эфир кати поделиться кунед. ҳатман поделиться кунед группаҳотон кати. атомӣ хариди ҳаррӯза надорад. албатта духтаро, атомӣ беҳтарин ширкат аст ки ман рӯ ба анами ширкат овардам, аз сабаби он ки хариди ҳармоҳа надорад. ба ҳамин хотир шумо фақат дуракора удалит накунед шуд. шумо аввал дуруст навиштана ёд гиред. так мультивитамин расу беҳтарин барои бачаҳо фоида дорад. ман истифода бурдам, фарзандамба ёрдам кард. гиретон фоида дорад. барои фарзандотон витаминҳои бой дорад. духтаро, ин комплекс витаминҳои ранга дорад. дар таркиби ин витамин б, витамин магний, оҳан, аз хункамӣ, барои мӯй, нохун, пӯст, барои асаб беҳад фоидаҳои калон дорад. витамини цветной хеле ки гуфтам. барои заказ нависед духтаро, равон мекунам. ман то ҳамин числаи сеюма ҳамин ҷива ҳастам, баъд уже тоҷикистон меравам. як ҳафтаина уже наметонам заказатона равон кардам. ба ҳамин хотир харидорӣ карданӣ бошед, марҳамат нависед, равон мекунам. бибисоро бегова салом. ва алейкум салом апаҷон. сулаймон акрамов салом. мавҷуда қосимова ассалому алейкум апай рудобаҷон, шом бахайр. ва алейкум салом хоҳари азиз, шом бахайр. так барои
пули чайнӣ кардан ҳам бошад. Апаҷон баъд аз кӯдак макондан шудагӣ. Не, барои надорем хоҳарҷон. Абдураҳмон Ғаффорзода навиштагӣ не. Так. Мадина Азимова. Салом алейкум, апай Рудоба. Ва алейкум салом. духтаро саволотонро нависед. оиди кор. Духтарои азиз, чӣ хеле ки ҳаминҷа як кас навиштанд ки ширкати Атомӣ хариди ҳармоҳа надорад. Бале, духтаро, хариди ҳармоҳа надорад. Охирон хариди ман моҳи октябр буд, духтаро. Октябр бошад, ноябр, декабр, январ, феврал. Ина 4 моҳ гузашт. Хариди ман охиронаш моҳи октябр бошад, 4 моҳ гузашт. акнун насиб ҳамин рӯзҳои наздик ба заказ мекунам. Гуфтам аз Тоҷикистон биём, заказ мекунам. 6 моҳ пас заказ кардан мумкину. Акнун ман 4 моҳ 3 моҳ ба заказ мекунам. Заказҳои худам, чизе ки барои худам дар кор, заказ мекунам. ана ҳамин хел, духтарои азиз, барои ҳамин биёед онҳое ки мас ин ширкат барои онҳое ки мегӯянд ки маблағ надоранд барои тиҷорати худашонро оғоз кардан. Маблағ надоранд, метавонед уже ҳамин 10,000 пивикати, яъне 400 рубле, 500 рубле кати кабинетатонро фаъол карда кора шурӯъ намоед. Таблетка барои устахонҳо, ин витамин 4500 меистад. мағфират навиштанд. Ман Тоҷикистон меравам, бо шумо ҳамкорӣ карда мешавад? Албатта мешавад, Мағфиратҷон. Ба WhatsApp нависед, шумои номнавис мекунем. рақамҳои WhatsApp-ба мегузорам, нависед WhatsApp-ба. Так, ассалому алейкум, апаҷон. Беҳтарин обучение, овозатон хаста набошад. Илоҳо дарду ғама набинед. Ва алейкум салом, Маҳмадалӣ навиштагӣ, Эгамбердиев. Саломат бошед. ассалому алейкум, ин беҳтарин баъд барои устағон. апай Рудобаҷон, беҳтарин зан. Саломат бошед. Раҳмати калон барои чунин баҳои баландатон, барои бовариятон. Духтарои азиз, саломат бошед, ҳаматон сарбаланд бошед. Так, Мариам, салом алейкум, созен хубен. Ва алейкум салом, Мариамҷон. духтаро, ҳаминҷо ман рақамҳои Мариамҷонро мегузорам. Духтара ки командаи ман, яке аз духтарои активни, яке аз лидерои активнии командаи ман. Ба WhatsApp-ашон нависед. касе ки ба Мариамҷон менависад, донед ки бо ман ҳамкорӣ мекунед. Мариамҷон духтари командаи ман аст. Ман ҳамагӣ 2 линия дорам, духтаро, тарафи рост ва тарафи чап. ана ҳамин 2 линиямба регистратсия мекунам. апаи Бибисоро Бегова навиштанд ки духтаро, ҳаминҷа 30 нафар ҳастем, яктагӣ лайк монед. духтаро, аз ҳаматон хоҳиш мекунам ки лайк монед. Ман ҳамин ҳар эфирам шумое хоҳиш намекунам аз шумо ки лайк монед. ана ҳамин рӯз хоҳиш мекунам ки лайк монед яктагӣ. лайкҳо бепул, духтарои азиз. Барои лайк пул снимат намекунад. ман мондам, лайк. Саломат бошед. Аҳмад навиштагӣ, ҳазор раҳмат. шумо беҳтарин спонсор ҳастед. раҳмат Назираҷон, раҳмат барои суханҳои хубатон. духтаро, лайк, коммент кунед, духтарои азиз. лайка мондем, апаҷон. ҳазор раҳмат, духтаро, ба ҳамаатон. ана ҳамин хел, духтаро. онҳое ки ягон маҳсулот лозим аст, духтаро, метавонед заказ кунед дар моҳлати аз 1 моҳ то 45 рӯз аз закази шумо дастрас мешавад, духтарои азиз. барои он ки чизҳое ки дар сайти Корея нест, мо аз худи склади Корея заказ мекунем. то омаданаш 1 моҳлат мегузарад. ба ҳамин хотир камтар интизорӣ мекунем.
анами хел маҳсулотҳои беҳтарин дорад ширкати Атомӣ барои саломатӣ, барои барқарор кардани саломатии худ метавонед харидорӣ кунед. Ман доимо мегӯям ки духтаро, гел для душа, шампунь, собуна шумо метавонед аз Яндекс Маркету, аз Валберису дигар ҷойҳо харидорӣ кунед. Маркетплейсҳо пур аст барои ҳамин дастрас намудани хокаи ҷомашӯиву барои ҳамин чизо пур аст. Лекин барои саломатия барқарор кардан на ҳар хел витаминҳои дуруста ёфта метавонед. барои ҳамин дар ширкати Атомӣ маҳсулотҳои босифат аст духтарои азиз, ки дар ҳақиқат барои саломатии шумо фоида мебиёрад. Ассалом, Атомӣ ба пеш, ҳама ба барори кор. Ва алайкум салом. Апаҷон, барои желудка чанд сум? Дар WhatsApp нависед, ман рости гап хотирам ба нест. Ин чизош ҳамаш аст, ин 4500, лекин ин хотирам ба нест рости гап чанд сум меистад. Нависед, ба фикрам 5000 меистад. Нависед, ман ҳозир мебинам аз рӯи пресс-курант, баъд мегӯм. Духтаро, ина медонед, акнун вақте ки мо барои табобати желудка, яъне барои табобати ошқазон аз аптекаҳо харидорӣ мекунем, лекин як чиза фаромӯш накунед ки маҳсулотҳое ки дар доруҳое ки дар аптекаҳо фурӯхта мешавад, ин доруҳо ҳамаш дар асоси синтетикаҳо сохта шудагӣ. Ин бошад натуралне, аз гиёҳҳо, аз алафҳо сохта шудагӣ. Ягон ҷова зарар намебиёрад. ба ҳамин хотир натарсида харидорӣ кунед. ина вазнашам беҳад калон будааст, лекин так. Атомӣ ба пеш. Мариам, бале апаҷон, роз ҳамаи маҳсулотош беҳтаринанд. Барои гепатит духтаро саволҳо зиёд мешавад. Барои гепатит хемохем кати радиола расtarоб ша. Баъдан барои поддержка кардани иммунитет метавонед аз витаминҳо харидорӣ кунед. Аслан ҳамин барои гепатит бисёртар витамин иммунитета поддерживать мекардагӣ витаминҳо лозим аст. Ба монанди анамин комплекс витамин, ба монанди витамин Б метавонед харидорӣ кунед. Лекин аввал хемохем кати радиола расtarоб ша духтаро, ҷигара ба пуррагӣ тоза мекунад радиола расtarоб ша. Даже шумо метавонед, ман ба савол надода Google дароед, радиола расtarоб ша для чего менависед, ёки что можно принимать при гепатите. Гепатит фарқ надорад, гепатити Б, гепатити С, ҳамаи гепатит қариб ҳамаш як хел, табобати ҳамаш ҳамин тоза кардани ҷигар. Мақсади асосӣ тоза кардани ҷигар. шампунь чанд пул? Манучеҳра навиштан. Шампунь 1000 рублей ба ҳаст. Шампунь набораш ҳаст 2800 ба. Аз рехтани мӯй 2800, 2600 ҳар хел. Маҳмадалӣ, мо шуморо доимо дастгирӣ мекунем. 1000 раҳмат. Азиза Бону, салом алейкум. Апай Рудобаҷон, шумо нағзмӣ, наверачатон нағзмӣ? Ва алейкум салом, раҳмат. Наберачам нағз. Наберачам қати келинам, писарам дар хонаи падару модари ман ҳозир. Так, духтаро лайк, коммент кунен. Что ты хочешь? Что? Я завтра в школу иду. Идете все? Хусейн тоже идет. И ты, Лабадина, идете? Пойдешь. Хай, духтарои азиз, савол надошта бошед. Ана ҳамин эфири имрӯзаи мо ба охир мерасонем. Эфирамона барои ман зангҳо бисёр шуда истодааст. Ман зангҳои телефонива ҷавоб диҳам, корама давом диҳам. Духтарои азиз, хулоса онҳое ки бо мо ҳамкорӣ кардани ҳастанд, ба WhatsApp-и ман нависед. Дар рӯзҳои наздик дар Тоҷикистон кушода мешавад Атомӣ, ҳама ба маош мебарояд ва кори глобалиҳоям уже сар мешавад, уже зарплата мегиранд. Ба ҳамин хотир нависед, ҳамкорӣ мекунем. Так, бибисоро бегава. Апаҷон, наличия омега дорен? Бале, духтаро, 2 омега наличия дорем. Нависед, 2 омега дорам наличия, турмацин заказ, кальций заказ, витамин дорам, стомак хелп заказ духтаро. Янами се то чиз наличия дорам.
се то маҳсулот наличие дорам духтаро. нависед, равон мекунам доставка бепул. ба ҳаматон ташаккури зиёд барои эътиборатон. Саломат бошед, сарбаланд бошед. барои ҳамкорӣ нависед. то эфирҳои оянда.